ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. ман инҷа да камтар урзуқ мекунам. 1 кило урд гирифтам, 1 қошуқ намак, 1 қошуқча сода, 1 стакан рӯған. ҳамон рӯғана қади урд қуш мекунем, инта ба дастумон мешакем ки урд рӯған якҷоя шава. урд намнук мешава. Баъд кефир мерезем. агар кадоме ки ҷирғоти хонагӣ дошта боша ҷирғот мереза, надошта боша кефир, ба ҳамин кефир сахтш мекунем. баъзеҳо мекунанд хай ов медозанд, вай мекунам, ман ов намедозам. ҳамин рӯғана кефир қати сахтш мекунам. агар ба ҷои рӯған маскарам бидозӣ мешава. маскарам резунаки хушру миёнингак не хамираша хушру ҷамъ намешава, балки резунакай ов ки надора резунак мебиёяд. мо фатири барои фатир маскарам ҳамин хел вай мекунем. ангами урзуқа тайёр куниш резунаки хушрӯба мазза мебиёяд.